از اون زمانی که موضوع چوری و در بازی‌های المپی لندن برای ما یک مدال برنجی آورد، رسا 7 سال سپری شد. یعنی ما یک مرحله المپی بدون مدال المپی موندیم. این میدان بحث است و من سهرابشاه فرخشاه هستم که این موضوع را امروز مورد بحث و بررسی قرار می‌دهیم و به خاطر یک مباحثه را در این موضوع سازمان دادن مهمانان را به برنامه میدان بحث دعوت کردیم که حال حاضر من آنها را برای شما شناس میکنم. موضوع چوری و دارنده مدال‌های برنجی لندن 2012 زبیدالله محمدعلیف، سردار شعبه کار با دسته‌های منتخب، مهراب اسراریان، نماینده رادیوی وطن، جمشید علیموف، نماینده تلویزیونی سفینه، ارکین لطیفوف، نماینده کمیته ملی المپی و میرزا شمسیف، سرمربی منتخب دسته تاجیکستان اوید با باکس. مهمانان عزیز خوش آمدید و من نخست پیشنهاد میکردم که یک سوژه را در آغاز برنامه اوید با امکانات ورزشکاران ما برای شرفیاب شدن، برای دریافت راهخط به توکیو 2020 ببینیم. اونجا صحبت رو آغاز میکنیم. مرحمت سوژه. توکیو 2020 бузургтарин чорабинии варзишие ки ҷаҳониён интизорашанд. хазинаи дастовардҳои варзишии мамлакати соҳиби истиқлоли мо аз пуршукӯҳтарин мусобиқоти сатҳи ҷаҳонӣ бозиҳои тобистонаи олимпӣ танҳо як медали тилло дорад, 2 медали биринҷӣ ва 1 медали нуқра. оё барои зиёд гардондани шумораи дастовардҳо аз бозиҳои тобистонаи олимпӣ федератсияҳо ниҳодҳои рабтдошта кореро ба сомон мерасонанд? ё мо ба кӣ метавонем умед бубандем ки орзуҳои андсолаи моро бароварда созанд? бокс ки варзиши машҳуру шомили бозиҳои олимпист, варзишгарони моро водор сохтааст ки барои роҳ ёфтан ба ин чорабинӣ ҷонбозиҳо намоянд. феълан мо гуфта метавонем ки барои роҳхат гирифтан ба бозиҳои олимпӣ баҳодур усмонов ки дар чемпионати осиё дар вазни 63 кило мақоми аввалро ишғол кард, шонси гирифтани роҳхатро дорад ки ин аз мусобиқаҳои фароҷаҳонии дар пеш истода вобаста аст. агар баҳодур усмонов тавонад ки дар чемпионати ҷаҳон бар ҳарифони худ ғолиб биёяд ва дар радабандии беҳтарин варзишгарон ҷой бигирад, пас мутмаин мешавем ки ӯ дар олимпиада имкони иштирок пайдо менамояд. албатта ки умедвор мешавем, вале барои пурра омода сохтани варзишгар шароити мусоиди тамрин, таъмини зиндагии рӯзгор лозим аст ки қисмати баҳодур усмонов аллакай ба ҳамагон маълум аст. ҳамчунин ду варзишгари дигар шаҳбоз неъматуллоев ва шоира зулхайнарова ки гирандаи стипендияи олимпӣ мебошанд имкон доранд, аммо баъди моҳи январ бояд ки онҳо миёни варзишгарони стипендиягири дигари хориҷ рақобат намоянд ки он ҷо варзишгарони ба қавле суст нестанд. من یک ایده از اگر و مگرها. خوش من نخست میخواستم از نماینده کمیته ملی المپی پرسانی کنم راجع به همین سوژه‌ای که در همین جا هست. آیا ما همین گونه و همین قدر امکانات داریم یا که از این بیش چیزی میتوانیم به دست بیاریم؟ خیلی که شما میدونین از سال 2017 کمیته بین المللی المپی وابسته به اساسیاسیون بین المللی دوستداران بوکس ای با توجهی مخصوص ظاهر نموده است. برای چی؟ برای اون که سیستم مدیریت، سیستم داوری و مبلغ گذاری ای با در سالهای اخیر با کمیته بین المللی المپی نافهمی ها دارند. بله بله. در این اساس و یا قرار گرفتن که با فدراسیون اساسیاسیون بین المللی بوکس موقتا همکاریشون قطع نمایند. آیا همین مناقشه آنها با قول و همین شرکت ورزشکاران ما یگان تأثیر منفی میرساند؟ البته خیلی که شما میدونین همه ورزشکاران ما عضو فدراسیون اساسیاسیون ایبا میباشند. بله بله. و در اساسی چورابینی های مسابقه هایی که ایبا میگذارند اویا باید در مسابقه هاشون شرکت ورزند و جایهای نمایان گیرند. ولی خیلی میدونیم که سیستم انتخابی ایبا قطع کرده شد و از سال 2020
системаи нави интихобӣ мешавад ки варзишгарои мо бо профессионало гӯем ки варзишгарои касбӣ ки профессионал мебошанд бояд қувваозмоӣ кунанд ва дар ин чорабиниҳои варзишӣ роҳхат бигиранд. бисёр хуб. хуб мана дар ҳамин гирӯдорҳо мо бояд чӣ кунем ки то роҳхатҳомон зиёдтар бошанд? ман аз зубайдло мехостам бипурсам чӣ кунем? хуб имрӯз кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш чӣ чораҳоро андешида истодааст ки то дар ана ҳамин пушти ҳамин агару магарҳо мо чизеро тавонем ки анҷом кунем ки ба нафъи варзиши кишвар умуман риштаи бокс бошад. ташаккури зиёд. иш тавре ки ба ҳамагон маълум аст, аз омавият пайдо мешавад касбият ва барои омода намудани варзишгари касбӣ дилхосуа бахусус соҳаи бокс, дӯстдорони бокс, кумита ки ҳамчун мақоми ваколатдор дар самти татбиқи сиёсати варзиш маҳсуб меёбад, дар заминаҳои муассисаҳои варзишӣ 52 муассисаҳои ҷумҳурӣ беш аз 276 гурӯҳҳоро таъсис додааст ва дар ин гурӯҳҳо беш аз 3037 нафар машқварзон пайваста ҳамарӯза ба машқу тамрин фаро гирифта шуданд ва барои омода намудани варзишгарони намуди бокс ҳудуди 144 нафар мураббиён пайваста машғули кор ҳастанд. дар самти ба даст овардани роҳхати бозиҳои олимпӣ бо иқдоми кумита дар ҳамкорӣ бо кумитаи миллии олимпӣ шурӯъ аз аввали сол моҳи январ ҷаласаи дуюм амалкунандаи роҳ ба сӯи Токиоро рӯи кор овард ки ҷаласа то моҳи май баргузор гардид ки дар ҷаласа бо иштироки масъулини бевоситаи федератсияҳои миллии варзишӣ, мураббиён, коршиносони соҳа, сармураббиён, муассисаҳои маҳорати олии ҷумҳуриявӣ иштирок намуда тамоми паҳлӯҳое ки хос барои ба даст овардани роҳхати бозиҳои олимпӣ нигаронда шуда буданд, дар он ҷа мавриди омӯзиш ва муколама қарор дода шуд. ҳамзамон дар самти бокс бошад, бо пешниҳоди коршиносони соҳаи бокс номгӯи мусобиқаҳои варзишие ки барои варзишгарон дар соли 2019 муҳим арзёбӣ мегардад ки дар онҳо варзишгарон иштирок намоянд ва ҳам холҳои заруриро ба даст биёранд ва ҳам таҷрибаи худашонро васеъ гардонанд. ба имзо расонида шуд ки барои омода ва сафарбар намудани варзишгарон кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш, кумитаи миллии олимпӣ ва федератсияи бокс масъулият ба зимма доранд ки дар ин ҳайат дар маҷмӯъ 17 нафар варзишгарони беҳтарини ки аз ҷониби сармураббӣ ва мураббиён пешниҳод шудааст дар нақша пешбинӣ гардидааст ки аз инҳо 6 нафарашо бонувон мебошад ва 11 нафар писарон ва то ҳоли ҳозир варзишгарон ба мусобиқаҳо мувофиқи нақшаи пешбинӣ гардида сафарбар гардида истоданд ва мо худ шоҳид ҳастем ки чӣ гуна таҷриба доранд варзишгарони мо ва чӣ гуна натиҷаҳо ба даст оварда истоданд. бадло ман шуморо фаҳмидам. гап сари оне ки аз рӯи ҳамин сӯҷае ки мо дар ҳамин ҷо намоиш додем, яъне ҳамагӣ 2 нафар варзишгари мо имкон доранд ки аз мусобиқаҳои дар пеш истода ин ҳам бошад ба тариқи баъзар имтиёзҳо роҳхати олимпиадаро ба даст биёранд. баъд аз баргузории ҳамин гуна ҷаласаҳо хуб чӣ чораҳои дигар андешида шуд ки мо тавонем варзишгарони худро сафарбар кунем ва бештару бештар имтиёз ба даст биёрем ва роҳхатро бигирем? ҳозиражба мо тайёрӣ дида истодем барои чемпионати ҷаҳон ки 7 то 21 сентябр дар шаҳри Екатеринбург Федератсияи Россия бармегузарад. барои ҳамин пеш аз чемпионати ҷаҳон мо дорем 2-3 мусобиқаи байналмилалӣ, баъд машқҳои дастаҷамӣ барои тайёрӣ дидан, баъд хуб баромад кардан дар чемпионати ҷаҳон. бисёр хуб. дар ҳамин ҷо як нозукӣ ҳаст. гап сари ин ки кумитаи байналмилалии олимпӣ дар ҳадди ҳамин муноқишаҳои худ бо федератсияи бокси дунявӣ ба баргузор шудани чемпионати ҷаҳон дар Екатеринбург
андак монеагузорӣ мекунад. Ва агар ман хато накунам, бархе аз ҳамон имтиёзҳоро ҳам рад кардан, ки мабуда дар чемпионати ҷаҳон оид ба бокс дар Екатеринбург ҳар варзишгаре ки ба даст меорад, роҳхатро ба даст меорад, яъне ин роҳхат ҳамчун роҳхати олимпӣ шумурда намешавад. Ман дуруст фаҳмидам? Дуруст. Хуб, агар ин гуна бошад, пас мо аз ин чемпионат чӣ имтиёз гирифта метавонем? Якум рейтингашон баланд мешавад. Агар ки натиҷатианд, рейтингашон баланд мешавад. Баъд вақте ки мусобиқаҳои барои гирифтани роҳхат агар ки ҳамин 2020 ба сар шавад, ҳамонҷода одамое ки рейтинги баланд бошад, инҳоро ҷудо мекунанд. мобайни худашон қатъи якум дуюм рӯзба нағалтанд гуфта. ба ҳар сурат ба ширкат камияш фақат имкон пайдо мекунад, бештар имкон дар баробари пайдо кардани имконият барои сармураббӣ, федератсия ва тамоми масъулине ки барои ба даст овардани роҳхат имрӯз фаъолият доранд, яъне метавонанд баъд аз ҳамин мусобиқаҳо гӯянд ки кадом варзишгар бештар яъне ки имконияти гирифтани роҳхатро дорад. Чунки дар баъзан вазнҳое ҳастанд ки 3-4 варзишгар яъне талош меварзанд барои гирифтани роҳхат, бахусус дар вазни 57 килограмм, дар вазни 81 килограмм, ҳамзамон дар вазни 91 килограмм. варзишгароне ки дар он ҷо ҳастанд ки ҳамаи онҳо беҳтарин ҳастанд, ҳамаи онҳо бигӯем варзишгарони муваффақи намуди бокси кишвар маҳсуб мебошанд. масалан дар вазни 57 килограмм мо Сагизов Бахтовар чемпиони амалкунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар ин вазн боз ҳаст Анвар Юнусов, ки вай ҳам иштирокчии бозиҳои олимпия аст ва ҳам варзишгари бо маҳорат аст. ва дар ниҳояти иштироки мусобиқаҳои соли 2019 баъдан мо метавонем гӯем ки дар соли 2020 дар мусобиқаҳои квалификатсионӣ ки ҳо шанси бештаре, яъне имконияти бештари гирифтани роҳхатро доранд. мавзунабуно чӣ бояд кард дар ҳамин гирӯдорбандишаш? чӣ хеле ки устод гуфт, чӣ хеле ки вай масъулини соҳаи варзиш гуфтанд, ҳамаи чиз мо бисёртар кӯшиш дорем ки аз 2020 беҳтаринро интихоб кунем. 2019 бояд мо ҳамон мусобиқҳое ки мусобиқҳои байналмилалӣ, мусобиқҳои ҷаҳонӣ, осиёгӣ бояд мо кӯшиш кунем сафарбар кунем он номерое ки барои мо беҳтарин аст. Агар вазни 57 гӯем ки мо 3 варзишгар дорем: Ахмедов Шариёр, Анвар Юнусов, Сагизов Бахтовар, ин кас 3 кас беҳтарин аст. ин 3 кас ринги ҷаҳониро дидагианд, ин касо аз бокс бохабаранд. мо наметавонем дар ин ҳолат гирифта беҳтаринро. агар гӯем Анвар Юнусовро, мо дар ин ҳолат боз кумитаи миллии олимпик кати кумитаи ҷавонон федератсия якҷо шида дар ҳар як варзишгар ду мусобиқаги ҷидо кардан. ин мусобиқаҳо тавонистанд дар мусобиқаи байналмилалӣ, агар мо бигӯем класс А, мегӯем класс Б, ин ҳама мусобиқаҳо як рейтинг дорад. дар он ҷо ин касо ду мусобиқа иштирок мекунанд. аз ин ду кас, аз ин 3 кас беҳтарино кӣ мебарояд? агар Анвар Юнусов тавонад дар ду мусобиқа чемпионат ҷои якумро гирад, ин ду варзишгар агар дар он ҷо ягон мусобиқаи натиҷа натиҳад, мо метавонем дар 2020 барои роҳхат гирифтан Анвар Юнусовро пешниҳод кунем. яъне ҳамагӣ як нафарро метавонем? бале, барои ки дар чемпионати Осиё як варзишгар метавонад дар як вазн роҳхат гирад. дар бале, дар як вазн. бале, бале. гап сари ин ки оё ба андешаи шумо мабод агар танҳо Анвар Юнусов ҳамин имтиёзро ба даст меорад барои масалан Тоҷикистоне ки инак 28-умин солгарди истиқлолияти худро ҷашн мегирад, кам нест? не, масъалан шумо шояд каме вай фаҳмидед мавзунаро, яъне дар як вазн як кас ҳуқуқи ба даст овардани роҳхатро дорад дар мусобиқаҳои лицензионӣ. ман мабод гуфтаисам. барои ҳар як варзишгаре ки айни ҳол шомили дастаи мунтахаб ҳастанд аз ҷониби коршиносон ба нақшаи омодагӣ пешбинӣ шудааст, ҳамаи онҳо имконият доранд барои ба даст овардани роҳхат. дар чанд вазн метавонанд имконият ба даст биёранд? айни ҳол натиҷаҳои баланди варзишие ки мо мушоҳида кардаем дар як-ду мусобиқае ки қисми варзишгарон иштирок карданд, масалан ҷумҳуриявӣ буд ё байналмилалӣ? байналмилалӣ инҳо ҳамон мусобиқаҳое ҳастанд ки имкон пайдо мекунанд варзишгарони мо барои
راه خط گرفتن نه یا نه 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 اینها اینها فقط برای همزمان تجربه تنها پیدا تجربه می‌کنند کردن. برای و ریتینگ در رده‌بندی جهانی موقع اونها بالا می‌رود. خوب من از من ارکین اکچولی میخوام فهمم محمد جان. مثلا آمودگی چگونه است چگونه شرایط است من از شما شاید جواب دید شاید سرمربی دست منتخب بود به بوکس جواب دید که مثلا جوابگو هست الان ما آمودگی میگیرند ورزشکارانی ما چگونه آمودگی میگیرند باید تمام شرایط مهیا باشه چگونه شرایط است وقتی که در مجموع معلومات میدین چون که نماینده کمیته ملی جوانان بله گفتند یک چند شورابینی ها هست همایش گذراندن شورابینی و معین کردن چیکار کردن در کار ولی در عمل مثلا حضور میبینیم که یک ورزشکار در دل خو نمودهای ورزش نباشه چگونه برای وای چقدر پول چقدر مبلغ لازم است وقتی که بیرون از کامرای نوربرداری کامرا دستگاه نوربرداری صحبت میکنیم با ورزشکار توجیک میگوید که یگون شرایط نیست یگون امکانیت نیست من در اینجا مجبور میایم فکرم در خونه مثلا چگونه اینا را به نوبت میگیرن که برای یک ورزشکار اگر ما خواهیم که از اون مدال انتظار باشیم و همه جهت هم جسمان هم روحان همه بله، باید بله. آماده باشد جمشید جان یک لحظه خواهش میکنم ما این گونه یک سوژه داریم اوید با شرایط مشق ورزشکاران ما بوکسچوی ما اما من تا این میخواستم از ارکین بپرسم اگر خطا نکنم ارکین آخری همین ماه معین خواهد شد که از یک جلسه هم برگزار میگردد که در اون جلسه معین میشود که کی در کدام وزن و اصولا چند وزن در از حساب زنها و از حساب مردها شرکت می‌ورزند اصولا من همین چیزا میخواستم شما روشنی اندازید فکر میکنم که بعض پهلوهای موضوع ما هم روشن میشود ارکین مرحمت 24 26 ایون کمیته بین المللی المپی جلسه کمیته اجرایی را در لوزان شویتساریا برگزار می‌گردد در آنجا گروه مخصوص که تأسیس داده شد که پرزیدنت فدراسیای گیمناستیکا وطنابه راهبری میکند باید پیشنهادهای خود درباره برگزاری سیستم انتخابی که علاقه معین شده سال 2020 از ماه ینور تا ماه می برگزار می‌گردد بله. این یک دومش خیلی که ما میدونیم مسابقه های عیبه از 11 وزن برگزار میگردد 10 وزن در مسابقه های المپیک 10 وزن میبخشید مسابقه های المپی از 8 وزن برای مردان و 5 وزن برای بانوان معین کرده شده است این ماه ایون 24 و 26 ایون انیق می شود یعنی و انیق‌تر می شود. من یک چیز را در نظر دارم من فکر شخصی من است شاید من خطا کنم برای ما مهم است این چیز مثلا که معین می شود نمی شود مثلا برای من میدونید چی مهم است برای من همین است که من گفتم میتونم که در 8 یا 10 وزن که معین می شود حتما که وایو یک دیگر فهمی میکنند و معین می شود و همش حل می شود و در توکیو 2020 مثلا پیشبری می شود هدف این طرف ما این است که مثلا باید که آماده باشد از همین لحظه باید آماده باشد ورزشکاران ما و من مطمئن نیستم که در 8 10 وزن فقط مثلا ورزشکاران توجیک جمشید ما تا آغاز برنامه همین موضوع را مورد بحث قرار دادیم و من از ارکین پرسیدم که من از همین سوال شما را که آیا برگزار گشتن همین جلسه مخصوصا شخصا به همین ورزشکاران ما چی میدهد من هم اندیشه میکنم که انقریب چیزی نمیدهد من از مهراب میخواستم چیزی بگوید که چون که سکوت کرده در یک گوشه بله واقعا اینجا بیان شد که برای تاجیکستان مهم است که در بالا چه تصمیم گرفته می شود و این واقعا هم مهم است با جانب تاجیکستان چون از خیلی بروقتی من به این نوع ورزش هم توجه کرده حتی درباره زندگی نامه اساسگذار این رشته عثمان حلیموف برنامه کرده بودم و به واسطه پیش از اون که اون کس دیگر نیستند بیان داشته بودند که چی مشکلی ها است گپ سر این که حالا در ما یعنی نقشه فکر من هست که مثلا در همین وزنهای معین فکر میکنم که 2-3 ورزشگر رو جدا خواهند کرد مثلا اینجا بهادر عثمانوف هست و چند نفر دیگر و با آنها یک مبلغ معین جدا خواهند کرد و با همون مسابقه هایی که امتیازی است یعنی
ҷиҳати роҳхати ӯро таъмин кардан ба бозии олимпӣ таваҷҷӯҳ мекунанд ва ба дигар варзишгарон не. агар чунин нест, пас метавонанд ки фикри маро рад бикунанд ва андешаи худро бигӯянд. дар мавриди ин ки ҳоло интизор ҳастанд ки чӣ тасмим гирифта мешавад дар боло ва 10 нафар роҳхат мегиранд, оё дар ҳамин 10 вазн шумо масалан варзишгарои муайяна доред ки бевосита онҳо роҳхат бигиранд ва оё барои он 10 нафар ки тавонанд дар ҳамон мусобиқаҳое ки имтиёз медиҳад иштирок бикунанд, шумо доред шароит ки онҳо иштирок бикунанд? Масалан бисёр суоли хуб. суол аз ҷониби рӯзноманигорони мо ба аҳли суҳбат. бисёр гап сари шароит меравад. ҳамакнун биен ҳамин масъаларо мавриди баҳсу баррасӣ қарор диҳем, чунки бидуни шароит, бидуни як омодагии чандинсола, ман фикр мекунам ки ҳамаи мо шумо хуб медонем ки барои иштирок дар як олимпиада, дар як мусобиқа, на ин ки ҳамагӣ 1 сол, балки 4 сол, 8 сол, 10 сол, як умр шояд лозим бошад. бале, марҳилаи олимпӣ. хуб, биед мо як сӯжаи дорем, як сӯжаи таҳлилӣ дорем оид ба шароити машқи варзишгарони мо. якҷоя мебинем, он гаҳ суҳбатро идома медиҳем. мо дар боло гуфтем ки шароити мусоиди тамрин аз омилҳои омодасозии варзишгари касбист. мамлакатҳои пешрафтаи дунё тағйир доданд. он услуберо ки пештар буд ва ҳар даму ҳар соат муваффақияти онҳоро мо тариқи оинаи нилгум мебинем. пас чаро дигарон моро набинанд? зинро мо гузора кардем ба толорҳое ки барои омодасозии боксчиёни касбӣ фаъолият мекунанд. муассисаи давлатии мактаби махсуси варзишии захираҳои олимпии рақами 2 оид ба бокси шаҳри душанбе яке аз он муассисаҳоест ки омодасозии боксчиёнро бар уҳда дорад. зимни мушоҳидаҳо маълум шуд ки толори мактаби мазкур таъмирталаб аст ва он олатҳои варзишие ки барои тамрин лозим меояд фарсуданд. албатта ба он талаботе ки стандарти умуми ҷаҳонӣ талаб мекунад, ин толорҳои варзиши мо талабгӯ нестанд ба он шароитҳо. не ки ба қадри имконият мо метавонем ки дар ҳамин толорҳои варзишӣ варзишгарони тайёр кунем ки дар сатҳи баланд бошанд. воқеан хеле мушкил аст дар чунин шароит тамрин намудан. қалимҷон норов, директори мактаби мазкур, аз набудани толори махсуси варзишӣ барои гузарондани мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ низ интиқод кард. толори варзиши махсус барои бокс дар кор дар шаҳри душанбе ки дар сатҳе бошад ки мусобиқаҳои ҷаҳонӣ, мусобиқаҳои осиёгӣ гузарад. ҳамин хел толори варзиши толи дар мо нест, махсусан барои бокс. дар ин баробар мо гузора кардем ба толори варзишии дигар. муассисаи давлатии рақами 35 инҷо низ боксчиёни тоҷик тамрин мекунанд. инҷо шароит барои тамрин мусоид аст ва таърихи фароҳамоварии шароитро мураббии ин мактаб акмал абдуллоев ба мо қисса кард ва гуфт ки бо талошу заҳматҳои инфиродии худи ӯ ва дастгирии сарпарастон инҷо ҳоло обод аст ва ҳамаи олатҳои варзишӣ қариб ки ҳаст. ин толори муассисаеро ки ҳозир мебинед, ин дар ҳолати ремонт таъмирталаб буд. мо инро бо дастгирии сарпарастон Федератсияи бокси ҷумҳурии Тоҷикистон дастгирии худро дариғ надониста барои мо намихе шароити фароҳам сохтанд ки аз ин толор ҷоизадорони чемпионати ҷаҳон, ҷоизадорони чемпионати Осиё бо умед дорем дар пеш бозиҳои тобистонаи олимпия аст. мо 2-3 варзишгар аз ин толор бояд рӯйхат ба бозиҳои олимпӣ гирад. ба ҳама маълум аст ки омили асосии муваффақият дар як самт ин таъмини шароити мусоид аст ки агар воқеан ба ин самт назар афканем, дар ин ҷабҳа мо коҳидаем. акнун биен даст болои сина монда бигӯем ки оё ба ҳамин шароит мо аз варзишгарони худ роҳхат барои Токио 2020 интизор буда метавонем? куҷо равад ба медали олимпӣ? метавонем? зубайдло? хуб, тавре ки ҳозир мо дар навор дидем, дар асл толори муассисаи захираи олимпӣ рақами 2 ки дар инҷа дар ҳолати нохуби
омодакунии варзишгарон қарор дорад. Бояд як нуқтаи дигарро мо бояд қайд кунем ки рушди варзиш ва фароҳам овардани шароити имконият ба машқварз тибқи таҷрибаҳои ҷаҳонӣ ин на танҳо характери агар гӯем иҷтимоӣ фарҳангӣ дорад, балки ба характери тиҷоратӣ низ гирифта истодааст. ва дар асл барои омода намудани варзишгар сараввал шароити инфрасохторӣ, шароити маишӣ фароҳам овардан зарур аст, то ин ки варзишгар тавонад дар як шароити мусоид омодагии тактикӣ, ҷисмонӣ, рӯҳӣ, равониро гирад. ва дар ин самт дар асоси барномаи рушди тарбияи ҷисмонӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраҳои миёнамуҳлат муҷаҳҳазгардонии иншоотҳои варзишӣ бо лавозимотҳои варзишӣ дар онҷа пешбинӣ гардидааст. дар доираи имкониятҳои мавҷуда давра ба давра муҷаҳҳазгардонии инфрасохторҳои варзишӣ пешбинӣ гардидааст. масъалаи дигар он аст ки таъмиру таҷдид намудани инфрасохторҳои варзишӣ ин вобаста ба шакли моликият маҳсуб меёбад, ки аз рӯи шакли моликият он барои таъмир ва таҷдид намудани он умедвор ҳастам ки нақшаҳо як чораҳои дахлдор пешбинӣ гардида бошанд. бисёр хуб. акнун суоли матраҳ ин аст ки хуш барои таъмиру таҷдид кардан, барои таъмин кардани шароит оё маблағҳои зарурӣ ҷудо мешаванд ё на? ман аз мирзо Шамсиев мехостам бипурсам ва ҳам мехостам ин гуна як суолро ба миён бимонам ки барои омода кардани як варзишгар ба олимпиада чӣ қадар маблағ лозим аст? чӣ қадар маблағ лозим аст ва чанд мураббӣ ва боз ба ғайр аз мураббӣ масалан хуб мутахассис ҳайати мураббиён то равоншиносону то онҳое ки масалан гап сари ин ки ҷамшидҷон агар маблағ бошад ман фикр мекунам ки ҳамаи ин чиз фарогир мешавад, ҳам мураббӣ ёфт мешавад, ҳам равоншинос ёфт мешавад, ҳам ҳамун маҳзкунанда ёфт мешавад. ҳамаи ҳамин фикр мекунам дар ҳамон ҳайат бояд ворид бошад. дуруст мегӯям? бисёр хуб, хоҳиш мекунам. як варзишгар ба Тоҷикистонда 100,000 агар ки як варзишгар 100,000 сомонӣ амин мерасад. 100,000 сомонӣ барои 4 сол, яъне барои як давраи олимпӣ, барои як сол. значит машқҳои дастаҷамӣ иштирок кардан дар мусобиқаи байналмилалӣ. тамом. ва аз ин 100,000 барои як варзишгаре ки мо омода мекунем ва умед дорем ки дар 8 ё 10 вазн масалан рохат мегирему фикри анамун чӣ гуна матраҳ мекунанд масъаларо уна фикр дорему интизорем. масалан чӣ аст, чӣ қадар маблағ ҷудо мешавад масалан барои як варзиш? яъне ҳоли ҳозир чӣ қадар маблағ ҷудо мешавад? ҳозиражба мана ҳамин сол сар кардем. машқҳои дастаҷамиам ҳаст. мана мусобиқаи байналмилалӣ рафта омада истодан, натиҷаро дода истодан. мана ба хадур ҳаштумда охирон боеша гузаронд, ҷоизадори якум шуд. албатта мо аҳсан мегӯем ба баҳодур, аммо агар ҳамин сол оғоз карда бошем фикр мекунам ки андаке дер шуда бошад. дер кидам бошад, агар ки ҳамин натиҷа мешавад, агар ки ҳамин чӣ хеле ки сар кардан маблағ гузаронида то охири сол гузаронанд, соли оянда ба бо вақт оле дорем. но гузаштаги вақт фаромӯш кардан дар кор. яъне набуд он вақт. хуб манзурабоно, барое ки шумо ба ватан медали биринҷии олимпӣ биёред чӣ қадар маблағ сарф шуд барои шумо? рӯси гап ман маблағро дурусташро гуфта наметавонам, барои ки ман варзишгар ҳастам. ман варзишгар будам. ҳамун ҳолате ки ман варзишгар будам танҳо барои ман машқ буд, вақти хоб буд и боз машқ буд. аввато вақте ки ман медонистам амин ҳар як машқҳои дастаҷамӣ барои ман буд. баъд аз ин мусобиқаи байналмилалӣ буд. сарчашмаи вайро ман намедонистам аз куҷо буд. буд рӯзое ки вақте ман назди Маликшон Ҳиматов медаромадам, ӯ кас тариқи телефон боз як касигара вай мекард ки ин касро аз машқ дур накунанд, сафарбар кунанд. ва лекин ҳозе ки ман бо кумитаи ҷавонон як ҳафта пеш буд мо суҳбат кардем, ман нақшачорабинии федератсияи боксро дидам. рӯси гап ин нақшачорабинро ман дар солҳои худам надида будам. вақте ки шумо толоро нишон додем, вақте ёзи мо сари масъала меравад, барои ман буд фармакология,
барои ман буд машқи дастаҷамӣ мусобиқаи байналмилалӣ вай чӣ аз кадом сарчашма буд мушкилот буд вақти 2012 яъне ҳоли ҳозир нақша беҳтар аст аз он нақшае ки бале шумо ман доштед ин чизро рости гап ман танҳо худам сафар мекардам агар дар ёд дошта бошед 2012 дар кадом мусобиқа буд ман будам ин буд ки боз дар бисёр ҳолатҳои Анвар Юнусов бо ман наметавонист рафта боз ман бо Анвар Юнусов рафта наметавонистам барое ки як мураббӣ доштем мо дар 2012 беҳтарин натиҷа аз мо буд ҳама дар мо буд ва имрӯз мо бовар кинен ман якум бор ман рӯшод ҳама гапро мегуфтам имрӯз ки вақте дар чемпионати Осиё 12 варзишгари мо сафар кард ман ин чизро то ҳол бовар намекунам ки тавонист Тоҷикистон дастаи пурраи худро сафар бар кунад. бисёр олӣ яъне ин бисёр пешрафт аст инаш хурсандибахш аст бале бисёр хурсандибахш аст дар бораи маблағ агар гӯем агар ҳозимон аз 2019 то 2020 сар кунем барои як агар Баҳодур Усмонов чихе ки муаллим мегӯяд ё дигар варзишгар агар Шоира Зулқарнайрова ё Самадовара гирем бояд мо баробар ҳамашро як нигоҳ кунем агар сари як варзишгар 100 000 сомон бошад бояд ҳамашро мо 100 000 сомон нигоҳ дорем дар он ҷо метавонад варзишгар травмое ки тавобатнашаванда аст барои чӣ вақте ки ман 2012 сафар мекардам устод ба ёд дошт дар чемпионати Осиё рагои дасти хунгарди агар мишца меган меканад аму канда буд ва баъд вақте мо омадем мо духтуре наёфтем ин чизро мо тавобат кунем ман натавонистам назди ягон духтуре рафта ки аз ами дард ман дур шавам яъне аз кадом ҷиҳат натавонистед шумо мутахассис набуд ё ки маблағ мутахассисон набуданд ҳам маблағи набуд ки ман берун аз Тоҷикистон сафар кунам ин чизро тавобат кунам вақте ки ман якум бой бо давлати Хитой мебаромадам дар дуюм раунд буд муаллимро мегӯям ки баромад дасти ман вай гуфт ки бачаам агар даст чашмат кур шавад ту бояд бурой баромад кунӣ лекин бале лекин имрӯз мо пеш аз ҳама ин рости гап моҳи гузашта барои ҳар як варзишгар мо маблағи витаминизатсия ҷудо шуда барои беҳтарино ин касо метавонанд маблағи муайян аз 3 то 5 000 сомон тӯли 3-4 моҳ ки ва ёд доранд ин чизро вай кунанд расход кунанд баъд аз ин ози мо кӯшиш дорем ки та он мутахассисои ва соҳаи тибба мо даъват кунем ки пеш аз ҳама варзишгар ин аз ҳама чизи бадтарин ин травма бардоштан аст барои чиз ман ҷароҳат барои чи ман пеш аз ман на 27 солашам бисёр кас савол метавонад барои чи даст кашиди барои он чиз ки мардум пушти пардаро намебинад мардум он ва ҷароҳатҳое ки ман дидам дар варзиш онро надида буд имрӯз агар ман сар мекардам бе ин ҷароҳатҳо ман метавонистам боз натиҷаи хуб диҳам валекин ман аз ҳар як рақиби ман ҳар як баромади ман медавонист аз кадом китф сар кунад ва метавонист чӣ мегӯянд стойка мо мегӯем алиш мекарданд ами муаллим шоҳид аст ҳар як бояд он кас дар ҷоғи ман агар занад вай кӯшиш мекард дар китфи ман занад ки ман аз дуюм даст кашам яъне ҷои нозука медонист барои ҳамин озимон ин шароитҳоро бале воқеан мавзунағабону гуфтанд ки чӣ гуна ҳанӯз аз онҳо ин мушкил оғоз шудааст Анвар Юнусов дар ҳамин бозиҳои олимпӣ вақте ки дасташ лат мехӯрад ва мутаваҷҷеҳ шуда бошед дар ҳамон як раванд ӯ бо дасти латхӯрда ғалаба ба даст меорад аку тасаввур бикунед ки дар фосилаи ин ки то муҳорибаи баъдӣ ӯро натавонистанд масалан делегатсия аз Тоҷикистон бо худ табиб равон накарда буд ва умуман ин зарфията надошт аку тасаввур бикунед ки аз Тоҷикистон аз Кумитаи олимпия аз федератсия мо духтур равон карда натавонистем пас мо дигар дар мавриди ин ки чанд фалон варзишгар роӣ кунем аллакай сухан кардан бисёр хуб бемаънӣ аст ва он ҷо ӯ аз имконияти намедонам кадом давлати Бразилия бале истифода бурди аз он дарак медиҳад ки мо чизҳои масалан бунёдӣ чизҳои элементария риоя намекунем меро бисёр хуб гуфтӣ гап сари ин ки ҳоли ҳозир ман аз намояндаи кумитаи ҷавонон ва кумитаи миллии олимпӣ мехостам бипурсам дар ҳоле ки устод Шамсиев мегӯянд ки барои як омода кардани як варзишгар 100 000 сомонӣ лозим аст хуб оё мо ҳамин гуна қудратро дорем ва ё имсол усулан дар оғози ҳамин сол барои омода кардани варзишгарони мо чӣ маблағ ҷудо шудааст барҷуз аз маошҳое ки барои мураббиён ва масъулине ки барои омодакунии варзишгар пешбинӣ гардидааст дар доираи нақшаи сеҷониба ҳудуди агар иштибоҳ накунам ҳудуди 800 000 сомонӣ маблағ
пешбинӣ шудагӣ аст ва стратегияе ки мо дар соли 2018 дар моҳи ноябр рӯи кор овардем ва дар соли 2019 татбиқ кардем, ин нахустин стратегияи нави фаъолияти дастаҷамъонаи тамоми масъулин дар самти омода ва сафарбаркунии варзишгарон аст. эркина мехостам пурра кунанд ин суолро. хеле ки зубайдулло гуфтанд, дар нақшаи сеҷонибае ки байни федератсияи миллии бокс, кумитаи олимпӣ ва кумитаи ҷавонон ва варзиш ки ба имзо расид, дар ҳамин нақша маблағгузорӣ барои ҳар як варзишгар алоҳида дарҷ карда шудааст. инҳо ҳамон варзишгароне ҳастанд ки имконот доранд дар мусобиқоти имтиёзнок ширкат кунанд. дуруст фаҳмидам? 17 варзишгар гуфтем, 17 варзишгар дар 7 мусобиқаи байналмилалӣ ба нақша гирифта шуда дар соли 2019. барои соли 2020 бо нақшаи алоҳида мешавад вобаста ба системаи интихобӣ ки ва натиҷаи варзишгарони мо дар соли 2019. чӣ хеле ки қайд кардем ҳамин рӯз, мо гуфтем ки дар системаи интихобӣ 8 вазн аст. проблема дар куҷо аст? проблема дар он аст ки варзишгари мо дар чемпионати осиё дар вазни 64 якум ҷо гирифт. дар системаи интихоботӣ бошад ки ин вазн нест, вазни 63 мешавад ва варзишгар мебахшед. проблема дар чӣ аст? проблема дар он аст ки ин варзишгар вазнаша, тайёриша, психологиша мутобиқ мекунад ба ин вазн дар соли 2019. ҳамин варзишгар дар соли 2020 бошад варзишгарое ки 60 кило буданд 63 мефроянд, ки 64 буд, инам якдигар қатъи рақобат мекунанд. инам як проблемаи вазн аст. барои ҳамин мо ҳозир гуфта наметавонем ки конкретики дар ҳамин вазн ҳамин варзишгар, чунки дар 8 вазн двое ҳолати дугуна аст. ҳолати дугуна аст. бисёр хуб. мавзунабоно, як масъалаи дигар дорем, масъалаи иштироки духтарон. ҳамагӣ умед мебандем ба шоира субқаи нарава. Самадова Миҷгона. Самадова Миҷгона. Бале, ва боз мо дорем Холова Идимова, Қосимова Сумая. Не, ман медонам ки инҳо ҳастанд, аммо оё аз инҳо ҳам умеди дарёфти рохат ҳаст ё не? барои чӣ? барои мо вақти 5 вазн дошта бошем, мо танҳо ба як шоира Зулханарова нигоҳ карда наметавонем. дар он ҷо агар мо дар чемпионати Осиё Самадова тонис дар панҷгонаи беҳтарин баромада, чаро боз мо вай духтар тавонист ғолиби бо давлати Қазоқистон даст болошед. ин ба ин водор аст ки натиҷа ҳаст, аз духтарони мо ҳаст, умед аст. Холова Идимо дар чемпионати Осиё ҷои дуюм дорад ва яъне метавонад беҳтарин натиҷа тия. бисёр олӣ, бисёр хуб. акнун як мавзӯи дигар ҳаст, мавзӯи ҳамин мутахассисон. усулан хеле мавзӯи муҳим аст, чунки мо дар чандин риштаҳо усулан мутахассисон надорем. ман фикр мекунам ки бидуни мутахассис ҳеҷ имкон надорад ки варзишгарро омода кунем. як андеша аз дар ин бура хуб меро. воқеан аз аввалин нафароне ки бокса дар Тоҷикистон бунёд гузоштанд, ин бародарон аз давлатҳои Қавқоз буд. воқеан номашон фаромӯш шуд ва онҳо то андозае кӯшиш карда буданд ки мардуми моро ба бокс шинос бикунанд, аммо он қадар мароқ надоштанд ки мо муваффақ шавем. ва ма аз ҳамон сол Усмон Ҳалимов хеле кӯшиш карда буданд ки масъалаи гӯем ки пешбурди ҳамин соҳа ақиб наравад. ва ҳоло чун дар боло гуфтанд ки мо аз 10 нафар зиёд ба бозиҳои олимпӣ осиёи қораӣ мисол варзишгар сафарбар карда метавонем, ин аллакай хуб шудааст. масъала дар дигар ҷост ки мо ҳамун корҳои административӣ мудирия дуруст бояд ба роҳ монем. масалан шояд ки дар тақсимоти маблағ ин ҷо мушкил бошад, аммо дар ҳамин гӯем ки сафарбар кардан ба мусобиқаҳои имтиёзнок мо бояд ки бисёр ҳам бар худ виҷдон гирифта дуруст кор кунем ки бисёр нозук ҳаст ин ҷо, чун мақсад тағабозӣ
аз ҳамин ҷиҳат бале аз ҳамин ҷиҳат дар худи мактаби чорӣ ва ки хеле фаъол аст фикр мекунам ки аллакай бояд донем ки кадом мураббиё хуб ҳастанд ва кадом варзишгарон натиҷа дода метавонанд. ман як чиз гӯям, аз 2010 ман ҳамчун бовар мекунем, ман вақте чемпиони Осиё будам, беҳтарин боксёрчии Осиё будам, мураббии ман ростига агар гӯям гӯшамро қапида вазнкашӣ мебурд дар чемпионати Тоҷикистон. мегуфт рақибани надошта бошӣ, бояд ту дар болои тарозу буброй, пага ман натавонам гуфта аз туи баробари ту як духтар аст ва ямо пушти парда бондесем. агар зур бошам баромада буброянд ва ин чизо буд. агар рости гап гӯям то 2011-12 ман ин чизро бисёр медидам. яъне эҳсос мекардед? бале бача чемпиони Тоҷикистон аст ки кадоми сум ёфт вай сафарбар мекардан. ин чизо буд, ва лекин рӯз ба рӯз ин кам шидест аст. ози бовар мекунед вақте ки мо як чанд рӯз пеш қатъи чемпиони Тоҷикистон агар Сагизов суҳбат карда будем, ин ростига масъули варзиш гуфт варзишкар дар ту як чиз аст. бовар мекунем дар ҳамин ҳолат ман ҳамчун ой варзиш дур нашидам, ман хиёл мекунам оле ман варзишкар ҳастам. ман гуфт ба ту як чиз мегӯям, агар ту беҳтарин бошӣ барои чӣ ту метарсӣ? дар вазни худат ту чемпион шидааст. ман барои ту ду мусобиқа пешниҳод кардам, барои ту чемпионати ҷаҳонро вай нишон додам, барои чӣ мо ду варзишгари дигарро пешниҳод дорем ва ёни беҳтарин аст. агар дар ин ҳолат 3 нафар беҳтарин бошад, мо ҳамчун як масъули варзиш мегӯем ки вай спарринг мегзаронанд. бояд мо спарринг гузаронем, барои чӣ? барои Тоҷикистони мо натиҷа дар кор аст. агар вай ғайри аз Тоҷикистон дур зиндагӣ мекунад, вай беҳтарин бошад, бояд вай мо сафарбар кунем барои фаҳмидани натиҷаи вай. манзуна ба ҳар сурат асосан барои ҳамин оё спарринги алоҳида масалан дар як толори махсус неву чемпионати ҷумҳуриявӣ бошад хубтар нест? не вай ине ёк аст имконият. анвар юнусовро мо дар як рӯз даъват карда наметонистем, вай дар чемпионати Тоҷикистон иштирок карда наметонист. вай лекин спарринг чиз аст? довар мешинад, хеле ки доварҳо ҳаст, довар мешинад, сармураббӣ мешинад ва сармураббӣ як ҳолат метавонад карда 3 номер аст, дар 3 номер вай метавонад ки якум номера равон накунад. вай мега беҳтарин сеюм номера ман метавонам вай яроӣ кард. сухани сармураббӣ агар ихе гӯем, вақте ки сармураббӣ ҳуқуқи дорад ки вай варзишгарро барои сатҳи мо метавонем як чизро фаҳмем, мактаби варзишӣ чӣ дода метавонад? то мастер спорт дода мешавад, устоди варзиш метиҳад. баъд аз ин федератсия ҷавобдиҳанда аст. федератсия бояд вай бетавонад дар кадом мусобиқа сафарбар кунад. федератсияро мо мегӯям ки нақшачорабинатро пешниҳод ки 2 ҳафта зора мекунӣ ки вай нақшачорабинаро дар ҳар як варзишгар пешниҳод кунад. вай вақте пешниҳод мекунад дар бисёр мусобиқа мо дер мебонем. барои чӣ? федератсия аниқ намедонад киро равон кунад. متاسفانه دوستان عزیز متاسفانه یک لحظه خواهش میکنم من یک نکته رو ذکر کنم اونجا با شما صحبت کنید. متاسفانه دوستان عزیز اگر شما فکر میکنید که ما نماینده فدراسیون بوکس رو دعوت نکردیم، نه ما نماینده فدراسیون بوکس رو البته با این مباحث دعوت کردیم. متاسفانه آنها با ما ابراز داشتن که با عذرهای خیلی موجه در این برنامه ما در این بحث ما شرکت کردن نمیتونن. برای همین برخی سوالهای ما شاید به جواب میمونن، اون چیزی که با مسئولیت فدراسیون بوکس جمهوری تاجیکستان بستگی دارد. خب من فکر میکنم که هدف اساسی بعد از آوردن مدال ها است. هنوز راه خط المپی یعنی هدف ورزش بوکس اساسی ترین خیلی پیشرفته است. و برای همین ما باید وای فکری مدال باید ما هنوز گپ سر راه خط میرود. من فکر میکنم که البته تا اون مرحله رسیدن اندک فرصت و وقت هم هست. من نمیخوام این پروسس رو، من فقط میخوام که راه خط گیرد و من میدونم که چقدر زحمت است، چقدر مشکلی ها است و از همه زیاد و خوبتر و نقصتر من فکر میکنم سرمربی دسته منتخب باید با بوکس میفهمد محترم میرزا شمسیف و بسیار خاموش است. من میخوام فهمم که عینی حال چی نمیرسد، چی کمبودی است. مثلا شما گفتید که بله آیسته آیسته خوب شده ایستاده است و با شما باید باشد مثلا در همچون دسته منتخب سرمربی دسته منتخب یاردمچی و مثلا گفتیم که 2-3 نفر روانشناس یا اینکه کارمند تیپ که مستینده بله همون هیئت کاملی چی است مثلا چی نمیرسد که من فکر میکنم که هر یک ورزشکار رو در این رشته در بوکس شما خوبتر و نقصتر میفهمید و درک میکنید. چی است که باید بگویم که همین مسئله حل شود؟ من سرمربی من آخری майда شدم. آخری майда. یعنی شما تازه تعیین هستید. значит нақшаи 2019 навистагӣ нависта додагӣ
барои ҳамин ман гуфта истодам ки ҳозир кор пеш меравад агар ки ҳамин гуфтаги мара иҷро кунанд. яъне чӣ гуфта будед амҷа шумо ки масалан мо низ фаҳмем машқҳои дастаҷамӣ пеш аз ҳар як мусобиқа иштирок кардан дар мусобиқаи байналмилалӣ ду маҳорати варзиширо баланд бардоштанд барои ҳар як варзишгар. агар ки ҳамина мо бардорем значит вай омӯзодагии психологӣ баъд рӯҳӣ бале физика техника тактика ҳама чизоро ман мебарам пеш ёрдамчи пеши ман ба 2-3 нафар ҳар як вилоят шуданаш дар кор. барои чӣ? барои ёд гирифтан. мана ҳозир мана мусобиқаи ва машқҳои дастаҷамиро буд кардем ҳамин рӯз як нафар ахатлон омадагӣ буд мураббӣ Қатӣ Сагизов. ино якум маротиба ҳамин машқҳои дастаҷамӣ ба иштирок кардан баъд омада раҳмат гуфтанд ки ҳамихел чизоро мо надидем. ба ҳар сурат ман аз ҳамун суоли худ даст намекашам. ҳамун суоле ки ман аз Эркин ва аз Убайдулло мехостам бепурсам. мо ҳоли ҳозир чанд мутахассиси ҳирфавӣ дорем ки имкон доранд варзишгарони моро омода кунанд ба мусобиқаҳои фароҷаҳонӣ ва фароқоравӣ ва умуман ба олимпиада. خب ҳамагӣ як мутахассис дорем. агар иҷозат бошад қабл аз саволи шуморо ҷавоб додам каме вобаста ба масъалаҳое ки аз ҷониби ҷамшед нигаронӣ шуд ва аз ҷониби меҳроб мехостам ина каме мукаммал кунам ва сипас ба саволи шумо барам. خب вобаста ба мудирият ва адолати мудирият вобаста ба ин ман комилан метавонам бо боварӣ комил гап занам ки низоми мудирият ва адолат дар самти интихоби варзишгар ва фароҳам овардани шароити баробар ба ҳама ягона аст. дар шаффофият ҷорӣ шаффофият комилан ҷорӣ аст дар ин ҷо. вагарна ин варзишгароне ки рӯи ин нақша ворид шуданд ин танҳо бо пешниҳоди худи мураббиёни сатҳи маҳал ба ҷониби сармураббӣ мебошад. масъалаи дигаре ки эҳтиёҷоте ки барои варзишгар лозим аст то ин ки роҳхат гирад ва ё ки медал ба даст орад ин танҳо дар охири сол маълум мешавад ки кадом варзишгар чӣ гуна дар мусобиқаҳои интихобӣ иштирок карданд. ва вобаста ба варзишгарони мураббиёне ки шумо гуфта гузаштен дар кишвар ҳудуди 123 нафар мураббиёни намуди бокси маълумоти олӣ дошта амал мекунад ки аз инҳо 8 нафар дорандаи дараҷаи олии варзишӣ маҳсуб меёбанд ва аз ин шумора 34 нафар дараҷаи 1 ва ҳудуди шояд 15 нафар дараҷаи 2 мураббигии варзиширо доро мебошанд ки инҳо аз ҳисоби буҷаи давлат дар муассисаҳои варзишӣ ба фаъолияти омодакунии машқварзон пайваста кор фаъолият мебаранд. бисёр мутахассис аст. хуб мураббӣ вақте ки шогирдаш дар мусобиқаи байналмилалӣ масалан ҷо гирифт медал гирифт парчами тоҷикистонро бардошт хуб майлаш як тараф мегузорем аввал варзишгарро масалан чӣ қадрдонӣ мешавад аммо мураббиё барои дилгарм кардан барои нисбати ҳамин касбу кораш ки боз шогирдони зиёдро аз таҳти дил тамрин додан машқ додан чӣ имтиёзҳо пешбинӣ шудааст фақат ҳамун масалан ҳамун чӣ ном дорад ман дар назар дорам ҷиҳати молиявиаш масалан чӣ гуна ҳавасмандӣ аст барои мураббӣ ки байни тавонад дилаш ҷамшед фикр мекунам шумо дар миёни ҳамин ду нафар истодаетон бевосита дар пӯсти худ ҳамин чизро ба қавне ҳис кардам. ҷамшед ҷавоб гардонад ҷамшед кӯтоҳ мухтасар бошад. хуб вобаста ба қадрдонӣ ва ҳавасмандгардонии мураббиён дар асл низоми пешбурди соҳаи сиёсати варзиш қадам ба қадам рушд карда истодааст ва устувории нишондиҳандаҳои варзишӣ низ рӯ ба болоравӣ қарор дорад. дар ин самт ҷоизаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон барои варзишгарон муқаррар гардааст ки дар ин ҷо низ ин ҷоиза дар кишвар амал намекард ва ҳамзамон барои қадрдонии мураббиён дар доираи низомномаи намунавии ягона барои муассисаҳои варзишӣ барои ҳар як варзишгаре ки дар мусобиқаҳо иштирок менамоянд ба вай коэффициент мегӯянд ба
аз лиҳози нуқтаи назари молиявӣ фоизи муайян ба маоши мураббӣ зам карда мешавад ба як давра, як сол. Агар дар мусобиқаи олимпӣ варзишгар нишондоди баланд дошта бошад, меъёри муайян, фарз кардем 350%, барои мусобиқаи ҷумҳуриявӣ нишон додан ҳудуди 60-80% аз ҳар як варзишгаре ки вай дар мусобиқаҳои расмӣ байналмилалӣ натиҷаи назаррасро ба даст меорад, ҳатман ба ин васила давлат мураббиро ба гӯем агар қадрдонӣ менамояд ба маошаш мувофиқи маошаш чанд фоиз зам мекунанд. Ба маошаш зам мекунанд. Хуб, то ҳудуди 10,000 сомон имрӯз дар кишвар мураббиёне ҳастанд ки маош мегиранд аз ҳисоби натиҷаи варзиш. дар як моҳ ман аз Мирзо Шамсиев мехостам бипурсам, агар махфӣ набошад чанд пул мураббӣ маош ҳудуди мегирад? 10,000 гирад сармураббии дастаи мунтахаб хоҳиш мекунам. Агар махфӣ набошад чанд пул маош мегиред? 2800. 2800. яъне ин баъди оне буд ки мавзуна шогирди шумо медал овард? ҳар сол ҳамин хел, ҳар сол. Яъне ягон тағйир наёфтад? 4 сол ба як бор агар ки мана мавзуна нишон додагӣ буд, то 2016 ҳамон процент хати маош мегирифт. яъне ба ҳар сурат баъди ба даст овардани медали биринҷи мавзуна зам шуд, дуруст? Бахадур, ҷамшед, медонед ман дар ҳамин ҷа як чиза мутмаин гуфта метавонам ки давлат ва ҳукумат ва виҷа сарвари давлат ба рушди намудҳои олимпӣ, усулан ба рушди варзиш, аммо ба виҷда ба рушди намудҳои олимпӣ хеле диққати махсус медиҳанд. бисёр таваҷҷӯҳи хоса доранд ва ҳар дам масъулинро ҳам ба он водор мекунанд ки ба виҷа ҳамин намудҳои олимпиро рушд бидиҳанд, чунки ба ҳамаи мо шумо маълум аст ки олимпиада чи аст ва ғолиб будан дар олимпиада чи аст. бибинед як медали тиллои Дилшод Назаров шукӯҳу шон ва обрӯи давлати моро, миллати моро чӣ қадар баланд бардошт. яъне дигар инҷо ҷои ҳарф гуфтан нест. яъне давлату ҳукумат ҳама чизро барои пешрафти варзиш ва намудҳои олимпӣ таъмин мекунад. таваҷҷӯҳ ҳаст, аммо то кадом андоза дар поёнтар ин чиз тақсимбандӣ мешавад, ин вай мешавад, албатта аз фикр мекунам ки виҷдони масъулини дигар вобастагӣ дорад. ман акнун мехостам ки як мавзӯи дигарро дар инҷо мавриди баҳс қарор бидиҳем. ин мавзӯъ хеле мавзӯи нозук аст. мавзӯъ ин аст ки чаро беҳтарин варзишгарон, беҳтарин боксчиёни мо имрӯз таҳти парчамҳои давлатҳои дигар баромад мекунанд. як сӯжаро мебинем. шавқат раҳимов бо тахаллуси кото 14 августи соли 1994 дар шаҳри бохтар собиқ қурғонтепа ба дунё омадааст. номбурда зери вазни дуввуми нимиёна баромад менамояд. шавқат се карата қаҳрамони ҷумҳурӣ мебошад ва дар соли 2010 шомили дастаи мунтахаби кишвар гардидааст. ба ҳангоми шомили дастаи мунтахаби кишвар будан ӯ соҳиби нишони биринҷӣ дар мусобиқаи ҷоми губернатори шаҳри санкт петербург гардидааст. дар ин давом ин мушзани кишвар тавонистааст ки дар ҷоми ҷаҳон миёни донишҷӯён дар якутия ба гирифтани нишони нуқра даст биёбад. дар ин баробар шавқат ҷоизадори якчанд мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ мебошад. айни ҳол шавқат раҳимов дар федератсияи россия ба тамрин машғул аст ва ӯ акнун дар бокси касбӣ аз номи федератсияи россия баромад менамояд ва ба гирифтани камарбанди WBO даст ёфтааст. дар ин баробар дар бокси касбӣ соҳиби чандин ҷоизаҳои байналмилалии дигар низ ҳаст. муҳаммад хуҷа ёқубов 31 марти соли 1995 дар шаҳри исфара ба дунё омадааст. ӯ айни ҳол дар шаҳри санкт петербурги федератсияи россия зиндагӣ менамояд. вазни варзиши муҳаммад хуҷа 58.9 ва 61.2 килограмм мебошад. ӯ дорандаи ҷоизаи IBF, WBR, WBC International, WBC Asian ва WBO мебошад. муҳаммад хуҷа карьераи бокси касбии худро соли 2015 оғоз намудааст ва дар панҷумин муҳорибаи худ ба гирифтани камарбанди WBC Asian Boxing даст ёфтааст. бояд гуфт ки муҳаммад хуҷа агарчи зери парчами русия баромад менамояд, вале ба ҳангоми ворид шудан ба майдони муҳориба аз мусиқии тоҷикӣ ва ашёҳои далолатдиҳандаи тоҷик будани ӯ вориди майдон мегардад. На кону будет стоять вакантный пояс.
меҳрубон сангинов мӯжзани дигари кишвар ки имрӯз дар ҷумҳурии қирғизистон зиндагӣ ва тамрин менамояд. номбурда ду карат қаҳрамони ҷаҳон ва дорандаи ду камарбанди профессионалӣ аз рӯи WBB ва WBC мебошад. тоҳирхон усаров 5 декабри соли 1983 дар шаҳри Конибодон ба дунё омадааст. тахаллуси варзишиаш тоҷики тиллоӣ мебошад. ӯ дар вазни дуввуми сабук ба майдон мебарояд. тоҳирхон чемпиони Аврупо аз рӯи WBO дар соли 2012, ғолиби ҷоми Чин соли 2004, чемпиони секаратаи Русия, чемпиони дукаратаи қувваҳои мусаллаҳи Русия, ғолиби чоркаратаи Москва ва ғолиби чандкаратаи мусобиқаҳои дигари байналмилалӣ мебошад. шералӣ маҳмадалиев соли 1981 дар вилояти Суғд ба дунё омадааст. тахаллуси варзишиаш шер мебошад. шералӣ тӯли якчанд сол шомили тими мунтахаби кишвар буд, вале баъди якчанд нокомӣ ки дигар дастгириаш накарданд, ӯ барои фаъолияти минбаъдаи варзишии худ дар ин риштаи варзиш ба шаҳри Санкт-Петербурги Русия рафт. ӯ ягона мушзани кишвар буд ки дар Финляндия дар мусобиқаи мушзании Осиё ва Аврупо зери вазни 66 килограмм ба гирифтани камарбанди WBO муваффақ шуд. با این سوژه کجا گفتن میخواد سر اول ارکین بیایید اول برای همین ورزش پروفسیونالی کمک شرطی خوش در دنیا 4 فدراسیای شناخته بین المللی پروفسیونالی داریم. میگیم که مقصد اساسی همین بوکس در چی است؟ مقصد اساسی این بوکس تجارتی است. با دست آوردن مبلغ معین. بله بله. در سیستمی بگیم که ورزش دوستداران بوکس ما برای ورزشگران خیلی که زبیدالله گفتن حاضر برای حل کردن مشکلات های اجتماعی یک قطار جایزه و بورسیه و دیگر استیپندیا معین کرده شده است. هر یک ورزشگر حاضر میتواند راه انتخاب کند. баъд як чӣ ки дар ҳамин сюжет гуфта шуд ки ба далелу ба иллати чӣ онҳо тарки тоҷикистон карданд. яке аз онҳо онҷа гуфта шудааст ки баъди дастгирӣ пайдо накардан тарк кардааст. баъд масъалаи дуюм ин ки воқеан рост мегӯянд ин нафар дар тамоми дунё ин таҷриба ки дар беҳтарин толорҳо тамрин мекунанд ва аз номи унҷа баромад мекунанд дар доираи масалан ҳамун ба даст овардани маблағу мусобиқаҳое ки пулу дороӣ дорад. яъне ғайри касбӣ вале чаро онҳоро дубора даъват намекунад ки дар мусобиқаҳои фароҷаҳонӣ махсусан бозиҳои олимпӣ аз номи тоҷикистон баромад кунанд? меҳроб суол ҳам ҳамин аст. мақсади мо он нест ки масалан мо дар инҷо бигӯем ки онҳо ғайри касбиянд ё касбӣ. ҳадаф ин аст ки мо ҳамагӣ 5 нафарро дар инҷо гирифтем. ин гуна панҷгонаҳо зиёданд. бале боз ҳаст ахмедов шаҳриёр аст уҷа анвар юнусов ки имрӯз таъти профессионалӣ иштирок мекунад. не мо як чиз мегӯем, мо метонем даъват карда. даъват мо кардем. این کسا بسیارشان راضی هستند که باز از نام تاجیکستان از نمودی کسبی برآینده، نمودی که ما بازی المپی سفربر میکنیم. نه یه چیز راضی ما میگیم وقتی که این کسا از نمودی پروفسیونالی به نمودی بوکسی و میگذرن المپی میگذرن و یا باز برگشتن نمیتوانند به نمودی که و یا میخواهند و بعد از این هر یک ورزشگر پیش از اشتراک کردن پروفسیونالی و یا شرطنامه دارند با کمپانی با کلوبی که و یا دارند. برای همین من بسیار و پیشنهاد بود برای اشتراک کردن نمودهای و پروفسیونالی برای من بود، برای که من میتونستم اشتراک کرده و لیکن پیش از همه وقتی که بکسیاری خیلی که ما
орзуи агар бовар кунем ман бугам боксёре ки дар мусобиқа байналмилалӣ мебурад ин осиё аст ҷаҳон аст бозиҳои олимпӣ чизе ки кайфияти лаҳзаҳои беҳтарин ки бозиҳои олимпӣ дорад ягон намуди бозиҳои ин касон мебароянд барои сум вай мекунанд не барои аз ин пештар ин касон ном мебарояд чихел ки мо дар бозиҳои олимпӣ 4 сол ҳаракат мекунем ин касон метавонанд дар мобайни 3-4 баромадашон тариқи телевизорое ки шабакаҳои дигар тезтар бароянд. вале воқеан мо ин марҳила аз даст додем. خب وابسته به ورزشگرانی که از دیگر کشورها بارآمد میکنند من در آغاز برنامه هم گفته بودم که اگر ورزش یک رکن فرهنگ باشد امروز ورزش همچون یک سمت تجارت و اقتصادیات در روی دنیا مشهور و معروف گردیده است و ورزشگر وقتی که از زینه غیر کسبی اگر بگوییم به کسبی میگذرد و حقوق کامل دارد ترتیب و طلبات‌های نظامی معین نمودنی که ورزشگر در کدام دولت از کدام دولت میتواند برآمد کند و این معیارها مقرر گرده است و از شماره ورزشگرانی که در رشته کسبی از دیگر کشورها برآمد میکنند در نقشه سه جانبه ما سه ورزشگر حاضر با گفته شنیدهای زیاد معین شدند مثلا انور یونسوف، شهریار احمدов، شیرعلی محمدعلیев ولیکن برای اونها نیز حدود یک وقت معین باز استاد شمسی خوبتر میدونند وقت لازم است که آمادگی تاکتیکی خودشون برای نمود غیر کسبی ببینند چون که در نمود کسبی پروفسیونالی برای یک رقابت و 4 ماه آمادگی میبینند و با یک ورزشگر طول یک چند راوند رقابت میکنند اما در نمود غیر کسبی برای به دست آوردن نتیجه بلند و در یک مسابقه با 4-5 حریف رقابت میکنند که 4-5 اصول استراتژی و پسیکولوژی دارد و وقت نیست کوتاه است در اونجا به ورزشگر لازم است که خیلی لازمه را در یک فرصت کوتاه به دست بیارد این از نقطه نظری من است باز خیلی در این معامله به هر صورت استاد شمسی فهم می‌خواستیم بپرسیم که چی باید کرد من یک چیز بگم قبل خوش میکنم من یک چیز معذرت میپرسم فکر میکنم به هر صورت اگرچه در اینجا مثلا بعضا مانع‌ها وجود دارد اما اگر فدراسیای بوکس تاجیکستان و دیگر کمیته و وزارت‌ها و مسئولین علاهیده اگر بخواهند همین بچه‌هایی که واقعا تحت bayrak تاجیکستان میبرایند تاجیک میگویند خود را آنها را جلب کردن ممکن است به هر صورت خوش میکنم برای همین در چمپیونات جمهوری تاجیکستان آمده اشتراک کردنشان در کار خوش چی باید کردن دویم حاضر سر میکنیم ملخبک ابراهیمکول ملخبک ابراهیمکول ما یک نواری هم داریم از رحیمکول ملخبک من خواهش میکنم از کارگردان که در اینجا بمانند خوش میکنم Значит, Малахбек Ибраҳимкул 1995 сол ба Федератсияи Россия мураббиш хати рафтанд. Ҳамон ҷода чемпиони Федератсияи Россия шуданд, чемпиони ҷаҳон шуданд, чанд карата чемпиони Европа шуданд. Баъд дар 2 олимпиада медал овард. Дуюм 1997 сол Рустам Саидов аймо гузашт тарафи Ӯзбекистон ба натиҷаи нишон ҳамин ҷода натиҷаро нишон дода баъд гузашт. хоҳиш мекунам мана истиқболи малахбеков баъд аз медали олимпиро ба даст овардан дар Русия мана ҷавони тоҷик бачаи тоҷик мана он нафаре ки метавонистем ӯро ҳифз кунем ӯро нигоҳу бин кунем ӯро имкон бидиҳем ба ӯ шароити рӯзгору зиндагию машқ таъмин кунем ки ӯ барои мо медали олимпӣ бурад хоҳиш мекунем идома медиҳем баъд Саидов Рустам ку 97 сол тарафи Ӯзбекистон баромад кард чемпиони ҷаҳон шуд дар олимпиада сеюм ҷоя гирифтагӣ буд баъд чанд карата бозиҳои Осиё чанд карата чемпион шудагӣ буд ҳозир баъд ҳамон 4 нафара ҳозир биёрем ай тарафи гуфта истодем ки аз тарафи Россия баромад карда истоданд вай ай клуб баромада истоданд ай клуб вай ки дар чемпионатҳои Русия баромад намекунанд бале бале
якум ки натиҷаи ки вайо нишон медоданд ҳаминҷода натиҷаи вай баланд набуд. یعنی با همین علت ها ما امکان آنها را دعوت کنیم یا که خواهش آنها را دعوت کردن نداریم؟ таклиф карда будем. ҳозир мана Анвар Юнусов хати маслиҳат кардем ва мебиёд хоҳиш дорад бо чорум олимпиада ба иштирок кардан. Значит, вақте ки фарёд мекунем моҳи июлба, охири июлба як мусобиқаи байналмилалӣ дорем. ай Москва ва Америка Москва ба омада, ай Москва мегирем, мебарем ҳама Каспийскба, ҳамонҷода дар мусобиқаи байналмилалӣ иштирок мекунад, худаша нишон медиҳад, чӣ хел ва ҳозир машқ карда истодааст. Мана динаман қатиш гап задагӣ будам, гуфт ки қати любитело баромад карда истодам, қати профессионало спарринг зада истодам мега. من خودم اولی گم نکردم. من میدونم که میتواند. من شما رو فهمیدم اما من فکر میکنم که جمشید جان اینها همه در سطح آیا هستند. آیا بیایند یا نه؟ آیا امکان پیدا کنیم که آنها رو بیاریم یا نه؟ آیا خواهش باشد که بیایند یا نه؟ یا آیا ما خواهش داریم که آنها رو دعوت کنیم یا نه؟ خواهش دارن. بله آنها خواهش دارن اما من فکر میکنم که اگر بیایم آنها رو تربیت کنیم موضوع نه. من در مثال شما من شاهد زنده هستم که در کلاب موضوع کی بود؟ همون دختره که مثلا می آمد و آهسته مشق میکرد. یک دختره که خاکساری همونجا فقط خواهش داشت موضوع برای ما مدال آورد. آنها چرا نمیتوانسته باشند؟ نگاه من نسبت همون ورزشکارانی که در مثلا بیرون از کشور تمرین میکنند، شاید از نام یک کشور یا از نام یگون کلوب مثلا یا دسته همون کشور برآمد میکنند، نگاه من چخیل است. من راستی گپ اونها رو مورد انتقاد قرار نمیدیم. برای من افتخار است نوبسته از کدام کلوبی کدام کشور شرکت میکند و دست بالا میشود. وقتی که توجیک است برای من افتخار است. من فخر میکنم زیاده از اونها هم دولت رو همون ورزشکار همون دولت نبود، ورزشکار توجیک در همون دولت رفته از نام یک کلوب برآمد کرد. لیکن سخن وقتی که درباره دعوت اونها را برآمد کردن در مسابقات بین المللی رسمی از نام تاجیکستان، باید اونها در اینجا انتخاب نداشته باشند. باید با جان و دل از تحت دل آمده در بازی‌های المپی، در مسابقات بین المللی، در چمپیونات جهان از تحت دل اومده شرکت کنید به چون و چرا. درست میگن. هر یکی ما و تمام جامعه شهروندی موردی که یک شهروند جمهوری تاجیکستان در از دل خوننمود ورزش می درخشد نتیجه به دست میارد در اصل از در کدام کشوری باشد افتخار میکنند. اما هر یک نمود ورزش معیار و طلبات‌های خاص خودش دارد که ورزشگر وقتی که از یک کلوب یا از یک کشور در یک مسابقه اشتراک میکنند، برای وی از کشور دیگر برآمد کردن باید یک چند معیارها را اجرا کنند که طول چند سال باید وی نکند. یعنی یک چند جبهه ها را ما باید از نقطه نظر کسی باید به نوبت گیریم. وقتی که طول 3 سال و حقوق این در رشته بوکس 3 سال است. در بعضی رشته ها مثلا در فوتبال چیز دیگر است. نه بوکس ده مثلا اگر 3 سال وی حقوق برآمد کردن نداشته باشد، تصور کنید در 3 سال تقدیر وی چی می شود ورزشگر. و با یک چند نوزاکی دیگری است که در اونجا باید فکر میکنم از نقطه نظر کسبی موقع گذاری کردن فکر میکنم مناسب‌تر است. بسیار خوب. خوش. اکنون سوالی کشاده و آخرین موضوع امروزه ما. سوال همین است. من نخست از ارکین میخواستم شروع کنم. به هر صورت اما ارکین شما تکیه نکنید با اونه که تا آخر این ماه اون جلسه بزرگ برگزار میگردد یا نه. یعنی بدون اون جلسه ما از کی امیدی دریافتی راحت کرده میتوانیم؟ ارکین خیلی که اینجا تاکید شد ما هر یک ورزشکار ما امید داریم که این وابستگی دارد با در کدام سطح در کدام آمادگی پسیخولوژی که تاکتیکی تکنیکی در همون چورابینی او آماده میشن. از خیلی که گفتم 5 دختر داریم هر یک وزن علایده، خیلی گفتم پروفسیونال داریم در هر یک وزن، در وزن‌های کلان
дар вазнои миёна мо дорем варзишгар. Ин вобаста мешавад аз худи варзишгарои мо ки чӣ хел омода мешаванд ва иштирок мекунанд дар ҳамин чорабиниҳое ки интихобӣ мешаванд ва барои гирифтани роҳхат. мероб ба ки умед бастан мумкин? аслан бигирем бояд ки тоҷикистон дар бозиҳои олимпӣ нахуст аз бокс соҳиби медал мешуд, соҳиби медали тилло. воқеан мавзуна аз аввалинҳо шуда соҳиби медал кард тоҷикистонро, вале ман фикр мекунам ки аз рӯи адолат мебуд агар Анвар Юнусов соҳиби медали тилло мешуд. ӯ аз ҳама арзанда аст. дар ҳамун бозиҳои олимпии соли гузашта низ аз ӯ умеди зиёдтар доштанд, яъне ки делегатсияи мо аз ӯ талаб мекарданд ва аз ӯ интизор буданд ки медали тиллоро ӯ ба даст биёрад. ва фикр мекунам меҳроб ҳоли ҳозир гап сари медал нарафта истода, гап дар сари роҳхат рафтааст ки аз ки умед дар бораи ин гуфтам ки бокс дар тоҷикистон хеле пешрафта аст. мо дар бораи роҳхат фикр накунем, мо дар бораи медал ё фарин ба ҳиматат. ман воқеан бокси тоҷикистонро хеле пешрафта медонам. вақте ки ҷаҳон қурбонов аббос атоевро зад, мисол он варзишгари ӯзбекистониро ки яке аз шинохтатарин варзишгари дунё буд, ҳамун сол ӯ ҳам ин дар бозиҳои олимпӣ иттифоқ уфтода буд. фикр мекунам дар лондон буд. дар лондон набуд, дар пекин бояд бубинед. ҳатто соли 2008 ҷаҳон қурбонов бояд ки баъди ин соҳиби медал мешуд, масалан дар ҳамин ришта бояд аллакай мо соҳиби медали тилло бошем ва ин як ва ду адад набошад, зиёдтар аз ин. мо 11 нафар чанд нафар ба бозиҳои қораи ҷаҳонӣ равон мекунем, ҳатман бояд аз бозиҳои олимпӣ медал талаб бикунем. бисёр хуб, ҳиммати меҳроб хело баландӣ кард. зубайдулло, аз ки умед кардан мумкин аст ки роҳхат ба даст меорад? гап сари ҳоли ҳозир ҳамин роҳхат аст. бале, дуруст гуфтен. интизор шудани медал хуб аст. сараввал барои медал гирифтан роҳхат гирифтан лозим аст. ва аз байни бонуҳое ки дар нақшаи тақвим аст, 3 нафар имконияти зиёдтар доранд барои гирифтани роҳхат, ки инам бошад Самад ва Миҷгона аст, Шоира аст ва Идимо. нисбат аз дигар варзишгарони духтарон имконияти бештаре ба даст овардани роҳхатро доранд, чун дастовардҳои онҳо дар соли 2018 ва 2017 нисбатан назаррастар мушоҳида мегардад. ва дар ин ҷо вобаста ба писарон ҳозир бисёр мушкил аст гуфтан ки кӣ бештар имконият дорад. танҳо мо метавонем дар натиҷаи 3 мусобиқаи дар пеше ки мо барои ваё ба нақша гирифтаем, баъдан мо метавонем тахмин намоем ки бештар имконияти гирифтани роҳхати бозиҳои олимпиро метавон дар соли 2020 ба даст орад. мазунабоно орзу не ҳақиқат, хоҳиш мекунам. орзу не ки инҳо метавонанд, онҳо метавонанд. ринг муайян мекунанд. ман ҳамчун як мутахассис, ҳамчун як варзишгари касбӣ пеш аз як корро натиҷа надодани варзишгар ман наметавонам. ман боварӣ дорам ба ҳар як рӯзе ки ва ё машқ мекунам. ин боварӣ ҳаст. ва лекин аз мо чӣ вобаста? аз мо танҳо дастгирӣ кардан ва ёро психологӣ тайёр кардан рӯҳан, ва лекин бояд мо боварӣ дар мураббӣ дошта бошем. агар мураббӣ хоҳад, агар мураббӣ тавонад, варзишгари мо метавонад роҳхат гирифта, медал гирифта. шамшед, фикри ман ин аст. ман намегӯям кӣ, лекин ман медонам ки медал мегирем дар бозиҳои олимпии 2020. манзур риштаи бокс аст ё ки манзур риштаи бокс, дар бокс, чунки меро гуфтан, ман эҳсос мекунам ки мегирем ҳатман. лекин бояд дар инҷо як лекин аст. ман мехоҳам ки медал гирам, вақте ки роҳхат гирифтан медал гиранд дар олимпиада. ягон медал бошад, тилло, биринҷи, нуқра фарқ надорад. агар ки дар олимпиада нагиранд, беҳтар аст ки роҳхат ҳам нагиранд. мутахассисе ки медонад, воқеан ҳамаи чизро медонад. бале, ки чӣ гирифтан имкон дорад. ҳар як мардако 10 вазн доранд. 8 вазн ҳозираш ба олимпӣ, барои олимпӣ. 5 вазн духтаро ва ён 10 вазн доранд. ҳар як кас
ҳар як вазнба қаҳрамони тоҷикистон ҳастанд. ҳар як кас дилаш ба ҳаст ки рохатгирамо иштирок кунанд. Барои ҳамин ман намегӯям ки ягон каса ҷудо карданд. иштирок кунанд дар мусобиқаҳои байналмилалӣ, дар машқҳои дастаҷамӣ. Ки наметавонад намебиёяд, ки дилаш ба агар ки бошад ман мехоҳам ҳамин корро кардан, мебиёяд иштирок кунад, вазбиниро мебинад, дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок мекунад, худаша нишон медиҳад. худо хоҳад 2020 дар вақте ки барои гирифтани рохат иштирок кунанду яктане 2-3 шаванд. бошад. бисёр хуб, бисёр олӣ. нияти нек ними давлат гуфтанд ва албатта итминон дорем, орзу дорем ки ҳамин гуфтаҳо ҷомаи амал пӯшанд, ба виҷа орзуҳои меҳроб ва супоришҳои ҷамшед ки дар инҷо супориш додам ба варзишгарони мо ки ҳам рохат бигиранд ва ҳам медалҳои олимпӣ. ва ман фикр мекунам ки барои оне ки бачаҳои мо, варзишгарони мо дар олимпиада ширкат кунанд, ҳамаи мо шумо бояд кӯшиш кунем. ҳамаи мо шумо дастаҷамъона кӯшиш кунем, сидқан, бале, аз сари сидқ кӯшиш кунем, барои онҳо шароити комилро фароҳам биёрем. онҳоро ҳама ҷониба аз шурӯъ аз мураббиён то варзишгарон то ҳамаи ҳайати корӣ дастгирӣ кунем, барои онҳо шароити комилро муҳайё кунем, то онҳо сараввал барои мо рохат бигиранд ва баъдан барои мо медал биёранд. дӯстони азизи арҷманд, ин майдони баҳс буд, майдони гуфтанҳову шуниданҳо. фикр мекунем ки мо гуфтему, шумо шунидед ва албатта масъулини дигар як хулосабарорӣ мекунанд. ва чӣ гуна ки дар миёнаи ин баҳс, дар миёнаи ин суҳбат зикр кардем, агар масъулини федератсияи бокси ҷумҳурии тоҷикистон дар ин баҳси мо ширкат мекарданд, фикр мекардам ки паҳлӯҳои дигари масоили умдаи ҷойдоштаи риштаи бокс барои мо шумо рӯшан мешуд. ба ҳар сурат то ҷое тавонистем ин мавзӯъро барои шумо рӯшан кардем. бо шумо будам Суҳробшоҳи Фаррухшоҳ ва ба ҳамаи меҳмонон сипос.